салом дӯстон, дарси навбати мо формулаи VPR аст бо забони англисӣ VLOOKUP. Ин барои аз ягон ҷо маълумотҳоро оварда ба мо нишон додан аст. Барои ин мо якчанд табели номеро интихоб мекунем. Копия дар ин ҷо вставид мекунем. дар ин ҷо менависем формулаи VPR таб. баъд чиро кобад табели номер нуқта вергул. аз куҷо кобад? аз ин таблица. баъд мо бояд ин ҳуҷраҳоро қулф кунем бо F4 доллар мегузорем, қулф мешаванд, то ин ки формулаи мо ҳаракат накунад. боз нуқта вергул. баъд кадом сутун? сутуни Б дуюм ду менависем. боз нуқта вергул. баъд аз ин ҷо ложро интихоб мекунем ва қавсамонро маҳкам мекунем. Enter. мансурро ба ин ҷо овард. барои формуларо осонтар навиштан мо ҳуҷраи G3-ро қулф мекунем. F4 баробар ва копия мекунем, ба ин ҷо вставид мекунем. тарафи рост Fx, яъне бо формула. баъдан сутунҳоро ин ҷо иваз мекунем, дуюм ва сеюм. сеюм инаш бошад чорум сутун 4500 сомонӣ ин ҷо бошад муносибот. ва барои поён овардан мо бояд долларҳоро аз ин ҷо гирем. як бор дигар менависем, зер мекунем F4-ро ин ҷо ҳам мегирем. F4 якчанд бор зер мекунем. Enter. баъдан формуларо ба поён вставид мекунем бо Ctrl D. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тукмачаи лайкро зер кунед ва обуна шуданро фаромӯш накунед. боқи дар амони Аллоҳ.